салом алейкум тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии хабарро пешкаши шумо мекунем. бозингари бокси рус Максим Дадашев баъд аз ҷарроҳияш ба кома мехалтад. ӯ ҳангоми бозӣ бо бозингари пуэрторикои Субриел сахт захмӣ мешавад. дастаи рус дар 11-ум раунд бозиро қатъ мекунанд ва ба ёрии таъҷилӣ занг мезананд. оқибат Максимро ҷарроҳӣ мекунанд. тренери асосии Реал Зинедин Зидан аниқ кард ки бозингари дастааш Гарет Бейл дастаро тарк мекунад. Бейл дар бозии байналмилалии чемпионҳо бар зидди Бавария бозӣ накарда буд. мо умедворем ки Бейл ба наздикӣ меравад. ин ҳодиса барои ҳама хушбахтона аст. мо аллакай трансфери ӯро ба дастаи дигар омода кардем. ман бар зидди Гарет ягон нафрате ё норӯзигие надорам. вақте омадааст ки дар дастаам навигариҳо дарорам. ман бояд қарор барорам ва мо иваз шавем, мегӯяд Зидан. витсе-президенти Федератсияи тенниси Русия Евгений Кафельников ба майдони шӯҳрат дароварда шуд. ин маросим имрӯз дар Ньюпорт ба анҷом расид. боз бозингари фаронсавӣ Мери Пирс ва бозингари хитои Ли На низ ба ин маросим хуш шуданд. ногуфта намонад ки Кафельников якум бозингари тенниси рус мебошад ки дар мусобиқаи Большой шлем ва дар чемпионати Фаронсаи соли 1996 ғолиб баромадааст. Бавария Реалро дар Кубоки байналмилалии чемпионҳо мағлуб кард. голи охиронро Роберт Левандовски зад. аз тарафи мадридиҳо бошад танҳо Родриго гол заду халос. Реал бо натиҷаи 3-1 мағлуб шуд. муҳофизатгари дастаи Хьюстон Эрик Гордон ба дастаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар чемпионати ҷаҳони соли 2019 кӯмак намерасонад. бозингари 30-солаи амрикоӣ ин мусобиқаро рад кард. пеш аз ин маълум шуда буд ки бозингарон Энтони Дэвис, Джеймс Харден ва Си.Ҷей Макколум низ ба пешниҳоди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷавоби рад гардонданд. Ювентус мехоҳад бозингари худ Блезон Матюдиро ба дигар даста трансферӣ кунад. бо маълумоти Sky Sports аниқ шуд ки онҳо бозингари французиро бо нархи 25 миллион евро мефурӯшанд. ҳолон ки шартномаи онҳо бо бозингар боз як соли дигар бояд давом ёбад. иброз гардид ки дастаи Монако мехоҳад Матюдиро бихарад. бозингари Бритониё Дерек Чисора бозингари палаки Артур Шпилкуро дар Лондон мағлуб кард. дар дуюм раунд Чисора Артурро ба нокаут бурд ва чанд зарба бо пой ҳам зад. барои Чисораи 35-сола ин 31-ум ғолибияташ мебошад. барои Шпилки бошад чорум мағлубият дар 26 бозӣ. тренери асосии Тоттенхем Маурисио метавонист ин тобистон дастаи худро тарк кунад. аз рӯи маълумотҳо мутахассиси аргентинӣ иброз кард ки агар дастааш Ливерпулро дар финали Лигаи Миллатҳо мағлуб мекард, ӯ дастаро тарк мекард. ногуфта намонад ки Маурисио соли 2014 тренери Тоттенхем шуда буд. бо ҳамин барномаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед. хайр.